салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Саволҳо бисёр буданд ки Ясмин аз чанд солагӣ ба садик рафтааст ва ман ҷавоб медодам Ясмин аз 7 моҳагӣ ба садик рафтааст ва баъди ин ҷавоби ман саволҳо боз бисёр шуданд аз тарафи подписчикҳо. Ин чӣ хел садик буд? Барои чӣ аз 7 моҳагӣ додид? Чанд пул мегирифт? Ҳамин хел садикам ҳастми ё дилатон шудми? Ҳамин хел саволҳо бисёр буданд ва хостам алоҳида дар видео ба ҳамаш ба шумо ҷавоб гӯям. Садик ҳамин хел садик обычный давлатӣ, садики рақами 15, солнышко, шаҳри Нижневартовск буд. Садике ки Муродҷон мерафт, ҳамон садик. Вақте ки Ясмин дар моҳи марти соли 2018 таваллуд шуд, ман навбат ба мондам, заявление навистам, чунки дар ҳамон вақтҳо 2 сол ба очереди бачаҳо меомад ва фикр кардам ки 2 сола шавад, как раз мерад. Лекин баъде ки очерет бимонондам, баъди 4 моҳаш телефон кардан, гуфтанд ки мо группаи нав аз 2 моҳа то 6 моҳа ва аз 6 моҳа то 12 моҳа кушодем. Марҳамат, агар хоҳед биёред Ясмина. Гуфтам мана дар ин разм Ясмин 7 моҳа. ин баннери ҳамон садиканге ки аз рафти ҳамон группа сурат гирифта, як баннери калон сохтагӣ. Ва ман розӣ нашудам, чунки Ясмин 4 моҳа буд, ана ин духтарча 4 моҳа дар инҷо. Ман гуфтам не, ҳоли ин майда. Ва ҳамон ҳар рӯзе ки мерафтам муроҷиона садик мебурдам, медидам ҳамон группаи аз назараш мегузаштам, медидам ки кӯдакҳои майда омада истоданд ва як рӯз хостам ҳамихел даром ва шарту шароитиша бинам. Даромадам, шароитиша дидам, маъқул шуд. Лекин дар он вақт уже Ясмин 7 моҳа буд. Манаи хел манежҳои калон, детский кроваткаҳои нав, боз кормящий стульчико, боз ходуноко, электрический кроваткаҳо чихе мегӯянд, ҳамин меҷунбонад кӯдака. Ҳамин хелак чизҳо буданд. Ҳама шароито садфоиз буданд ва хӯрду хӯроки кӯдакҳо аз масалан падару модар мепурсад кӯдак чӣ мехӯрад. Масалан Ясмин смеси нан намехӯрд, беби мехӯрд ва беби медоданд смеси. Кухниш дарунаш ба алоҳида буд. ҳар чизе ки ҳамон кӯдакҳои майда, масалан пюрешкиҳо, ҳамин хел чизҳо ҳамаш буданд. 7 бор ба фикрам ваяшон графики ҳамон хӯрданашон 7 бор буд. Кам 2 соат ба 1 бор. Барои ки кӯдакҳо хеле майда буданд, 2-3 бор хоб мерафтанд. Ва 2 воспитательница, 1 помощникошон буд. Боз музыкални занятия, ҳар хел музыкаҳо мемонданд, гап мезаданд. Бо ҳар саҳар медсестраҳо қабул карда мегирифтанд, медиданд кӯдакҳоя. Вақти прогулкаҳошон ҳамин хел буд ки либосошона мепӯшиданд, тирезаҳоя калон мекушоданд, прогулка ҳисоб мешуд. Баъд бо тирезаҳоя мепӯшиданд. Вақте ки нормальный градус шуд, либосошона мекашиданд, беримба намебуроварданд, ҳамин хел прогулка мекарданд. Боз вақте ки ман Ясмина садик ба додам, масалан ҳар 1-2 соат ба 1 соат ба умда медаромдам, бозӣ мекардам. Қати фақат маска, халат мепӯшидим ва чунки инҷава ҳамихел кӯдакҳои майда буд, намемонданд дар омданба бе халати медицинский. Бозӣ мекардим, босе ки мебуромдим мебурафтим. 3 маҳ Ясмина ҳамихел кам бурда адаптатсия кунондам. Аввал 1 соат, баъд 2 соат мондам, баъд 3 соат, баъд то обеда. Баъди обед барвақттар гирифтам. Ҳамин хел мобайни 3 моҳ ба то бегоҳа меистодагӣ шуд. Якта группанда 6 то кӯдак буд. Боз намеомад, 1-2таш намеомад, ҳамагӣ 4 то. Барои ҳамин ба ҳазур воспитателю нянечкаошон успед мекарданд. Хел бисёр кӯдак намегирифт. Барои ҳамин душвор набуд воспитателёва. Баъд камераошон буд.
онлайн камераашон буд. Кай хоҳӣ дида метонистӣ кӯдакат чӣ кор кардааст. Боз дар назди завии душем хе камера меистод, фақат дар гирондагӣ. Ман ҳамин хел вақте ки аввал дидам, чанд моҳ наблюдение кардам ки чӣ хел, бовар кунед, шароити ҳамон ясельная группа аз шароити баъзе хонаҳои мо дар Россия 100% беҳтар аст ва дар як рӯз ҳамагӣ 135 рубл медодем барои питание. Фақат боз асаби ки Ясмин дуюм кӯдак аз ҳамон 135 рубл дар як рӯз, масалан як моҳ ба чӣ қадар мешавад, ҳамона 50%-аша мегардонданд. Ман ягон бор пушаймон шудагине ё ки чува барвақт додам гуфта, хай аввал ба дилам ганда мешуд, не ки ман 1 соат ба мерафтам, 2 соат ба мерафтам, ё ки мерафтам баъде ки ҳамонҷа назди Саиди Камолова корба даромадам магазин ба мерафтам, кай хоҳам мебаромадам, 10 минут 20 минут ба медидам, богаштам медаромадам. Ана ҳамин хел буд. Кай ки хоҳӣ кӯдакат ки бозӣ мекунӣ, бо секин буромада меравӣ, бо мебиёӣ, бо бозӣ мекунӣ. Ин ҳамаи расмҳо аз садик ҳар рӯз ҳамон группава 5-10 то 20 расми кӯдакомоя мепартофтанд. Чӣ хел абед кардостиян, чӣ хел бозӣ кардостиян, чӣ хел хо рафтан. Ман ҳамин расмҳо ҳамаша ман аз вайбери ҳамон группаи садик гирифта мондагӣ. ёдоварӣ Ясмин 8 моҳа, 9 моҳа, ман инҷанда ба фикрам 9 моҳа ё 10 моҳа. Дар инҷо 11 моҳа ба фикрам қариб 1 сола. Ман ин ҳама расмҳое ки ман дар инҷо мондам, ҳамаш аз садик гирифта шудагӣ. Асаби ки замин ба кӯдако роҳ гашта наметавонад меҷӯлид, манам хел палос мегӯем, чӣ мегӯем, гилеми калон андохтагӣ буд, ягон бор заминанда намешид кӯдако. Ин расмо аллакай аз дигар гурӯҳ баъди 1.5 сола шуданаш дигар группава гузаронданд. Группаи аз 1.5 сола то 3 сола. Дар инҷо 20 буданд кӯдако. Дар даруни ҳо 3-4 та ҳамин аз 5 моҳагӣ 6 моҳагӣ рафтагиҳо буданд ки саҳар ягон бор масалан аз қафои мо гира намекарданд, бегоҳ ё равим намеомад, хона ва ҷургӯм намебиёд. ҳозирам Ясмин ҳамин хел ягон бор саҳар ба гира намекунад. Мерем анҷомша иваз мекунем, даромада мебуравад садик ба бегонӣ бурафтим гуфта ба зур алдакагиро мебиём. Шанбе якшанбе саҳар мехезад, либосаша мепӯшад, бурафтим садик мегӯяд. Ман мегӯям имрӯз выходной, мефаҳмонам ки имрӯз хонанда шидан дар кор. муаллимаҳошон ҳамаш ҳамин хел нақс ки бағалошон ба гиро мешинанд, эрка мекунанд. Ана ҳамин хел. хай бо ягон саволотон бошад комментария навистон, ҷавоб мегардонам. ягон чӣ савол мондагӣ бошад. Хайр, то влогҳои оянда. Дар паноҳи худо боштон.